Apajon nebur narxi hamira meguftem. Yine ki dana oraya çans mem narxиш. Tureckiye. 150 so'm. 250 so'm narxi donaşayım. Ana iş çil apajon. Yo 300. Yine iş 300 binin bonumoni muhtaram çiqadar zebo kadagi hami. Balxoşan toza. Balxoşan toza ba ukrashenish ham bine ki çiqadar ukrasheni ziyod hamija. Bax ukrashenish va sangosh ham Swarovski toza. Yo be pocha no ki pochador. No be pocha. Yo be pocha na. İni rangoş ayca ba rangi siyosh bude rangi vayish bude. Inja chand ta rangish bude. Yo chandiya? Fasonosh ham har xela. İni şom ayami balxiyon afan inashim. Ina bonvoli muhtaram shom. Fasonosh bu digayna. Ne ostinosh ham ukrasheni kadagi bude. Peshakoshon ham ukrasheni doshta bu ija zamok doshta. Ina ma zamochka shab ruhi kan nishon kan. Ne zamochka shayne. Ija har guna nusxo qat nusxa bardori karda shidagi bude. Ina ija 20 so'rayda vibrosh kalon ay magazina. Чанд қадаре ки бугӯй ина тамошо кунед инҷа вибриш калонай ҳар гуна нусха хати духта ба фурӯз дошта шидагай материалшон бамуки тоза ҳам ҳар цвета рангошон инҷа рангу ба рангш вай кадаган ана иш буд дига хела иш чия ина иш материалш вообще зури бад иш чия ина иш бамбуки галдор пешакош тигман барои зебо буданаш мондаган нархи чанд сум афаҷон 180 размерашон то размери 60 дорен айно размери башмир кардам дорен инҷо бош 180 сум ин 180 сумаш инҷа дабидай инҷа бинед чӣ қадар киртои зебо ба фурӯш гузошта шидагай ана иш жемпурои фасони мо чанд суман 250 инам турецки а турецки ина фирмаша ина бо кадом метавонед хонда бикунед ина фирмаша ина мо ай пеш мебинем ина турецки тоза ини остиношон бо манже дошта пешакош та киса доран ва ини кисоша ина дароз местан бо чанд қадаре ки бигӯ то ҷилаки пура месуди ани бо дароз месудиам ина хеле шамудай бо ана иш чия ина яшам бисёр ҳам зебо будай ҳам турецки киртавай ина киртаи турецки бо миёнбандошон ахшу ҷобаро худаги будай гарлавина қати бо ина гарлавина қати ира нархиш чанд сум афа ино 250 нишан 250 нишан 250 нишан ҳамин фасон будига ин буд дига а ин фасониш дига ё неки ғавси бад будай беҳар ғавс будай ғавсида ғавс будай ино турецки тоза ҳичи намешавад картошки ягон чишон намешавад ино нарза ира чанд сум нархиш аям ҳамин нарх 250 ин нишан 250 будай бинед чӣ қадар зебо местан ино ин пешош кисошам бисёрам хушу духтаги ай тараф чеварот сахти ба хватай соли чӣ намешаванд ан ай тараф бо киртои дароз доранд дарози мавсимӣ барои нами фаслҳои химикиан амино ҳамаш инош чанд сум нафар ино 160 балотови свет а биё 160 ино 180 инеш 180 сум инеш 160 иш двойка қати мондаги ай дига чия жемпири турки еми жемпири чанд сум бисёр ана жемпири зебо ин жемпириш 200 сум метавонед қати ами двойка кадар бупушем бинем ки чӣ қадар мувофиқа ами ана баъд ҷе бо дига вайош ҳастай бо инҷа туникаи балшимерка инго бо чанд сум балшимеркотон балшимерко ино 170 ин 170 сум инҷа бо дига туникоам доран инҷа дабо бинем ки чӣ қадар туникаи зебо доран ана инош 200 сом нарх дори шидагай инорам турецкиам ин фирмашонай ин фирмашонай ино то размери 40-50 пуст стандартан ана инош балшимерка доран ино ҳар гуна цветшам ҳастай ана инош ина иное ки шумо дар наворо бинед иношам бинед ки чӣ қадар киртои дарози фасонан вилвет мегӯянд инора
ба ғавсидам ғавса мавсими анеми ҳози вақти хунукида бисёр мувофиқа пӯшиданаш амира. И размерошон то размерои 48-50 пӯша мешавад. Бинед ки чанд та расидкаш аст инҷа. Духшам бисёрам як духти фасона инора. Бинед ки ин розови светари. Инеш мисол золотистай. Ана ба дора сери дора, ба мисол савзи баланд дора, ба тёмна сери дора. Чанд та баеш аст да? Ана инора нархошон 250 сом нархгузорӣ шидагия. Ин нархи донашай. Бо шумо занг бизанед, рақамҳо дар экрани навор мондагия. Иншоалло ки любой таъмин муомила дора ба худаш. Любой таъмин муомила дора. Бинед ки чӣ қадар зебо духтагиам ину. Ин остиношам тугма дора, мисол чени даркорӣ, мисол маҳкам мекунӣ, бо ҳуй мекунӣ, мисини боло мекуниш мисол. Остинош манжетай. Ана ин спортивниё чанд сум аст? Бисёрам аз зебо мева. Спортивниё ино 150, 180 ҳафте. Бинед ки чӣ қадар нархҳоам арзон. Бисёр нархҳои мувофиқ, нархи дастрас. Баъд пахтагиан тозаан Тоза материалаш. пахта будан ин. Синтетика нестай. Ина бинед ки пешаш инеш замок доран, мисол капюшон доран. Капюшоношон синема намешидан, неки ба ҳар ҳол духшам бисёрам як духти зебо будай. Инеҷа бинед ки чӣ қадар куртҳои зебо ба фурӯш гузошта шидагиай. Ҳамино ҳамаш мисол размер доранд. Кадоме ки агар мисол размер дар кор бошад, аз размери 42 сар карда то размери 48-50 пӯша На ё ба бурукош каротки. ина кароткиошам буда иҷа қати бурукошон. Ино чанд сум аст? 180 утеплённый, друнуш гарма. Утеплённый начоси дурунша бинед чӣ қадар бадай. Шуб заидан. Қати почаша ин. Ина то размери 48-50. Бурукошам ам тари вая. Ина бурукошам буда. Почои ҳамия мисол инестай почаши мисол деке ҳами зарда мисол паласаи хирш зарда ҳами почоошон адена мисол мудаги. Почашака поёна буди? Ин почашқатия ина нархиш 180 сом. Бисёр нархи дастра аст. Каротки месан то зонура месан. Ана инош боша аз зону дароз месан то буҷилаки пора. Размерошон то размерои 48-50 пӯша мешавад инора. Ва инҷа дувойка дорам бинед. Дувойкаи турецки тозааш 350 сом нархиш инора. Размерошон то размерои 48-50 пӯша мешавад без размера. Наҷо ма як чиз дигар нишон метавонам. Айталаи соҳибкор предложение шид ки амира ба навор биги. Инайрам хушвай дувойка буда амирам. Қати бурукош тоза турецки капюшон дора. Уже маълума ки чизи хубае мисол пад наметия. Ина. Бурукош қати. Ина қати бурукош буда ирам. Бисёрам зебо меиста. Ира чанд сум нархиш апаҷон? Манжетай бурукош. Нархи чанд сум? Ё 250. Ин нархиш 250 сом аст. Ина парош бо ин хе тугма дорам мисол кушоду бая када мешавад ира бо чини даркорӣ.